салом аксбардарони азиз. дар ин моҳи якуми озмуни аксҳо кори олиеро ба анҷом расонидед. ман бисёр аксҳои аҷоибро аз саросари Таҷикистон дидам. ман мехоҳам ба ҳамаи ин ҷойҳо сафар кунам ва бо чашми худ бинам. ман умедворам ки сайёҳон ҳангоми дидани аксҳои шумо дар Twitter низ ҳамин тавр фикр хоҳанд кард. корро идома диҳед. ман мехоҳам ба шумо баъзе аксҳоеро нишон диҳам ки ба фикри ман дар тӯли ин моҳи охир беҳтарин буданд. аксҳои дӯстдоштаи маро тамошо кунед ва шумо аз усулби онҳо омӯхта метавонед. خانه ما بود در بلندی از به تلان داشتیم هر کسی میرفت از دوستان تا ده بلند خانه ارباب بود روی بلند ترمه ها میکند از نوری گلدار روی سای حیفی گلهای مزاری بلند агар акси шумо ин дафъа интихоб нашуда бошад, ноумед нашавед. шумо 44 ҳафтаи дигар ва 44 имконияти иловагӣ барои ғолиб омадан доред. ба рори кор!